нимаи аввали рӯзи 21 май як гурӯҳ шаҳрвандони Тоҷикистон дар сафорати ҷумҳурии Исломии Эрон дар шаҳри Душанбе ҷамъ омаданд. Ин гирдиҳамоӣ дар назди бинои сафорати нави Эрон дар канори кӯчаи Исмоили Сомонӣ дар шаҳри Душанбе соатҳои 9:30 ба вақти маҳаллӣ шурӯъ шуд. Сафорати нави Эрон соли қабл аз маркази шаҳри Душанбе ба маҳалли сафоратхонаҳои Афғонистон, Олмон ва Русия кӯчида дода шуда буд. ҳамкорам Абдулло Ашуров ин мавзӯъро пайгирӣ дорад. Абдулло, салом. ҳадафи ҷавонон аз ин гирдиҳамоӣ чӣ будааст? салом шаҳло. дар ин гирдиҳамоӣ ба гуфтаи шоҳидон тақрибан 50 нафар ширкат доштанд. онҳо дар даст шиорҳо доштанд ки дастҷамъона онро садо мекарданд. шиорҳои ҷавонон аксаран зидди роҳбарон ва худи ҳизбӣ дар Тоҷикистон мамнӯи наҳзати исломӣ буд. як наворе ки расонаҳои Тоҷикистон ба нашр расонданд, дида мешавад ҷавонон бо шумули занон ва ҳатто пиронсолон дар ин гирдиҳамоӣ ширкат доштанд. тавре дар шӯъбаи корҳои дохилии ноҳияи Сино дар шаҳри Душанбе дар суҳбат бо Радиои Озодӣ гуфтанд, пас аз оне ки ба шӯъба сокинон занг зада аз ҷамъ омадани ин гурӯҳи ҷавонон хабар доданд, гурӯҳи фаврии тафтишотӣ таъҷилан ба маҳалли тазоҳурот рафта ҷавононро пароканда карданд. пас яъне ин тазоҳурот бидуни иҷозаи мақомот сурат гирифтааст ки пароканда шудааст, Абдулло? то ин замон шаҳло мақомоти милиса дар мавриди қонунӣ ва ё ғайриқонунӣ будани гирдиҳамоӣ чизе нагуфтанд, аммо дар Тоҷикистон доир шудани гирдиҳамоӣ хеле кам иттифоқ меафтад. чанде аз гирдиҳамоиҳое ҳам ки аз сӯи гурӯҳҳои ҷавонони фаъол доир шуда буд, бо мавқеи мақомоти расмӣ дар Тоҷикистон рост меомад. бинобар ин бисьёриҳо ба худҷӯш будани ин тазоҳурот бо чашми шубҳа менигаранд. манзуратон кадом гирдиҳамоиҳо аст? манзурам гирдиҳамоиҳои ҷавонон дар назди сафоратхонаҳо ва созмонҳои байналмилалӣ дар шаҳри Душанбе аст. нахуст соли 2013 ҷавонон пас аз оне ки Украина бо талаби созмони милали муттаҳид Абдумалик Абдуллоҷонов, собиқ сарвазири ҷумҳуриро истирдод накард ба Тоҷикистон, дар назди сафорати Амрико ва идораи созмони милали муттаҳид дар Душанбе гирдиҳамоӣ доир шуд. баъдан дар аввали соли 2016 гирдиҳамоии ҷавонони фаъол ки худро марбут ба ҳаракати авангард медонистанд, дар назди сафоратхонаҳои иттиҳоди Аврупо, сафорати Туркия ва идораи созмони амният ва ҳамкории Аврупо дар Душанбе гирдиҳамоӣ доир шуд. он замон ҳам ҷавонон бар зидди раҳбарони ҳизбӣ дар Тоҷикистон мамнӯи наҳзати исломӣ шиор медоданд ва аз мақомоти ин кишвар ва созмонҳо тақозо доштанд ки ба аъзоёни ин ҳизб дар қаламрави хеш паноҳгоҳ надиҳанд. аммо ин бор ҳеҷ гурӯҳе масъулияти баргузории ин гирдиҳамоиро ба уҳда нагирифт ва маълум ҳам нест ки ин гурӯҳи шиорбадаст чӣ гуна дар як они воҳид дар назди сафоратхонаи Эрон ҷамъ шудаанд. ташаккур, Абдулло.